ду хонагаи фурӯшӣ дар кӯчаи Испечак 2. аз ин тараф масҷиди Мехкалон, дар инҷо мактаби Ҳотампеве ва аз ин тараф поликлиникаи 14. Хонаи фурӯшии имрӯзаамон дар мана ҳамин маҷмӯаи истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. духонагаи пурра мебошад бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар 9-ума шонаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошона иборат мебошад. дӯстони азиз, хона бо таъмир аст ва бо тамоми чизучорааш фурӯхта мешавад. чизере ки дар навор мебинед ҳамаш меистад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозорчаҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор доранд. нархи хона бошад 750 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей занг зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор, худо нигҳабон.